30 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар мавзеи бунёди масҷиди марказии ҷомеаи шаҳри Душанбе ва иншооти нави Донишкадаи исломии Тоҷикистон ба номи Имоми Аъзам Абу Ҳанифа Нуъмон ибни Собит бо рафти корҳои сохтмонӣ шинос шуданд. Хотиррасон мешавем, ки лоиҳаи бунёди масҷиди марказии ҷомеаи шаҳри Душанбе бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида, рафти корҳои сохтмонӣ дар он таҳти назорати доимии пешвои миллат қарор дорад. Масҷиди бузурги ҷомеаи шаҳри Душанбе дар майдони 12 гектар замин ҷойгир буда, аз биною мавзеъҳои намозхонӣ, китобхона, осорхона, толорҳои маҷлисӣ ва қабули меҳмонон барои мулоқоту гуфтушунидҳо иборат мебошад. Масоҳати бинои масҷид бошад 3 гектарро ташкил медиҳад ва корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти бузург аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи октябри соли 2009 дар рӯзҳои таҷлили 1310-солагии Имоми Аъзам ва соли бузургдошти асосгузор ва пешвои маҳзаби таҳаммулгароии ҳанафӣ гузошта шуда буд. Лоиҳаи сохтмони ин иншооти барои намозгузорон пешбинӣ шуда аз ҷониби мутахассисони варзидаи соҳа аз Тоҷикистону Қатар омода гардидааст ва он бо назардошти унсурҳои бостониву муосири санъати меъмории мардуми тоҷик ва ҷаҳонӣ аз 4 манораи баландиаш 75 метра ва гумбази 47 метра иборат хоҳад буд. Таъкид кардан ба маврид аст, ки бо маслиҳатҳои мушаххас ва завқи баланди зебоипарастии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар лоиҳаи сохтмони ин иншооти бузург тарҳу усулҳои меъмории бостонии тоҷик, нақшу нигори деворҳо, гумбазҳо, сутунҳою даромадгоҳҳо ва тамоми дигар корҳои ороишотии дохилу атрофи масҷид ба эътибор гирифта шудааст. Дар вақти таҳияи лоиҳаи бунёди масҷиди марказии ҷомеаи шаҳри Душанбе низ меъморону сохтмончиён пешниҳоду талабот ва тавсияҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба инобат гирифтаанд. Зимни шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷоми босифати корҳои ороишии толорҳои масҷиди бузург ва ободониву кабудзоркунии майдони назди он масъулини корҳои сохтмониро вазифадор намуданд. Таъкид карда шуд, ки корҳои ороишию кандакорӣ ва чӯбтарошӣ дар ин иншоот бояд мувофиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалӣ ва риояи санъати меъморию сохтмонии мардуми кӯҳантамаддуни тоҷик анҷом дода шавад, то ин ки ин иншоот барои мардуми тоҷик ва нафароне, ки ба диёри мо ташриф меоваранд, садсолаҳо хизмат расонад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоии пурра бо рафти корҳо бори дигар ба мутахассисон барои вусъати корҳои сохтмону ороишии бо сифати бино ва ба талаботи меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ кардани хусусан толорҳои барои ибодат пешбинӣ шуда, даромадгоҳҳои иншоот ва дарвозаҳои он дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд.